аз мардуми вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, махсусан ҷавонони шаҳри Хоруғ эҳтиромона хоҳиш мекунем, ки ба ҳар гуна фитна дода нашаванд, қонунияту тартиботро риоя кунанд, ба зиндагии осоиштаи хеш идома диҳанд. хоинони миллат мехоҳанд истифода аз ҳамин гуна ҳолатҳо амнияту оромии кишвари моро халалдор созанд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон қонуну адолати судӣ барқарор аст. ҳар нафаре ҷиноят содир мекунад, тибқи қонун бояд ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шавад. набояд мардуми осоишта аз пушти ҷинояткорон тарафдорӣ намоянд. хуб мешавад, ки ҷавонони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ростро аз дурӯғ ва бадро аз хуб фарқ намоянд. мо бо боварии комил гуфта метавонем, ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои беҳбудии халқ тамоми чораҳоро меандешад ва мо онро бояд якдилона дастгирӣ намоем. кинаву адоватро аз дилашон дур намоянд. қонунҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро риоя намуда ва баҳри озодӣ, ободии ин ватани азизамон саҳми арзандаи хешро гузоранд.